ба тафсилоти пурраи хабарҳо таваҷҷӯҳ кунед. шикастани терминалҳои пулгузаронӣ ва тасарруфи маблағи дохили он ҳаракатҳои ҷиноятиест, ки милисияи шаҳри Хуҷанд ба 3 нафар ҷавони 18, 21 ва 27 сола нисбат медиҳад. ҳар се гумонбаршуда сокини шаҳри Хуҷанд мебошанд, ки давоми моҳи декабр бо ҳамин шева дуздӣ содир карда оқибат ба дасти милисия афтоданд. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд чеҳраи ҷинояткоронеро бепарда сохт, ки терминалҳои пулгузарониро ҳадаф қарор дода буданд. бародарон Абдуманноновҳо Сайҳун соли таваллудаш 1993, Абдумаҷид соли таваллудаш 1999 ва ҳаммаслаки онҳо Ҷураев Суҳроб Саидҷонович соли таваллудаш 2002 давоми моҳи декабр то рӯзи дастгир шуданашон шаби 1 ба 2 январи соли ҷорӣ бо роҳи кушодани сарпӯш аз 7 терминали пулгузаронӣ дар ҳудуди маҳаллаҳои 13, 18, 20 ва 28 шаҳри Хуҷанд ҷойгир буда маблағи пулӣ тасарруф карданд. дуздиҳо асосан шабона содир шуда, гумонбарон дар ҳайати гурӯҳ бо маслиҳати пешакӣ ва бо истифодаи асбоби металлии мехкашӣ сарпӯши терминалро кушода дастгоҳи пулқабулкунӣ ба истилоҳ кешкодро тасарруф, баъди ба даст овардани маблағи ҷамъшуда ҳамчун ашёи нолозим пулқабулкунакро мепартофтанд. аз кирдори ба ҷомеа хавфнок дар баробари пули нақд ба ташкилотҳои соҳибмулк аз ҷумла бонки Эсхата Душанбе Сити зарари молимулкии техникӣ расонида шудааст. бо ҳисоби зарари техникӣ ва пули тасарруфшуда аз чапдастии иттифоқи сегона камтарин зарар 2760 сомонӣ ва аз ҳама бештар зиёда аз 12000 сомониро ташкил медиҳад. масалан, санаи 14 декабр аз терминали назди мағозаи доро воқеъ дар кӯчаи Рифат Ҳоҷиев гумонбаршудаҳо 7518 сомонӣ тасарруф карда, дастгоҳи ҳисоб ва қабули пул маҷмӯан 4953 сомонӣ арзишдоштаро шикаста корношоям карданд. ё ин ки бо ҳамин шева дар назди мағозаи Сафия воқеъ дар маҳаллаи 28 зиёда аз 6000 сомонӣ тасарруф ва 4900 сомонӣ зарари молумулкӣ расониданд. ҳайф аст вақте ҷавонон бо содир намудани ҷиноят худро бадном карда, қобилияту тавоноияшонро на дар амалу рафтори шоиста, балки дар кирдори барои ҷомеа хавфнок нишон медиҳанд. нисбати иттифоқи сегона тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.